салом бинандагони азиз ва арҷуманд. Хоб пас аз ду рӯзи сафари мо дар яке аз мотелҳои ҷумҳурии Корея мустақар гаштем ва ҳоло барои сайёҳат ба берун баромадем, барои ҳавои тоза хӯрдан. Хоб мо аз шаҳри Душанбе ба Хуҷанд тариқи такси рафтем ва барои такси 150 сомонӣ хоб маблағ супоридем ва то сарҳад, то Ойбек рафтем ва аз Ойбек аз сарҳади Ӯзбекистон гузаштем ва ба аэропорт ё ки фурудгоҳи Ташкент рафтем. аз он ҷо мо таксиё кати 100 сомонӣ ба истилоҳ даговор кардем ва то Ташкент рафтем ва аз Ташкент тариқи ҳавопаймо ба Корея омадем. хоб воқеан Корея англисӣ навиштагиай? ва номи шаҳрша навиштагиай? знак шишина 1 километр гуфтагиай ё? Ҷашансеовон гуфтагиай? Ҷашансеовон. Хампион Экспо паркай. Поён да гуфтагиай. Хампион поён ая? О, Экспо паркай, ҷои паркай бакалон. О, 5 километр поён ай мега. Оз ягон рафт поён рафтагиай сини поён? Поён амҷа қатия. Кадом скатияй? Не, сини поён нишон додеса стрелка ай ко. Оз рост мере мега, мегарди бо тарафи усуко. Круговой ая? Ҳами круговой худша ё? Хампион поён а? Ҷасансеовон амура бинависта ва татили. Таун сурат гирифтаги боши метони ки аму ваш места палаҷениша биёвин. Оз кадом тараф мерем? О. хоб дар фурудгоҳ мо хело мунтазир шудем. Бояд корфармо моро дар худи фурудгоҳ мегирифт, мутаассифона нагирифт. хоб баъд аз вақте ки мо саҳар соатҳои 7 дар аэропорт фаромадем, баъд аз пур кардани хоб картаҳои муҳоҷиратӣ ё иммигратсиони карта ки ду иммигратсиони карта пур кардем, яке барои таомҳои гӯшти доштан ё надоштан ё бемориҳое ки аз ҳайвон ба инсон сироят мекунанд доштан надоштан ва яке дигар дар бораи суроғаву дигар ҷойҳое ки маълумотое ки лозим ҳастанд. пас аз он дар фурудгоҳ мунтазир шудем то соатҳои 1. баъд аз он баъзе нафарои дигаре ки ба корфармо наздик буданд, корфармо ба онҳо гуфтааст ки чиптаи автобусро худатон аз ҳисоби худатон гиред ва биёед. вай мутаассифона бас аз ҷаҳати талоши зиёд ки худи вай намефаҳмидиянд забони англисиро ба мо бо як мушкилот мо харидорӣ кардем чиптаро ва дишаб ба ҷои мақсуд омада расидем. хуб бародарони азиз, ҳамин кади ҷанба аст. хуб агар ягон маълумоти нав ба даст омад, хай барои шумо пешниҳод мекунем. яке агар хай пабе кардем филми пабе падру то лаворои ванда